салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, фитобочкаи мо диден. Адреси ҷомаи мо дар шаҳри Санкт-Петербург, метро Приморская. Фитобочкара наоварагем. Ҳоли хеле фитобочка ҳар ҷода неста. Дар шаҳри Санкт-Петербург ами навбромадоша гуфту гапа ама электрония комфортная да гуфтем надрнаш. Кадомет ҳиҷома гирифтанем биёем бародарои азиз шаҳри Санкт-Петербург, метро Приморский. Нем бародар ҳиҷомагир монай доктор нем акай доктор ай Москва варагем. Кадометон ки дар кора ҳиҷома биёем бародарои азиз. 24 соат кор мекунам, 24 соат. Кадометон баъд ай кор бромаданен ва мехоҳем ки мисол саат 1-2 шаб биёем, занг занен дар ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда биёем бародарои азиз. Ин эҷа чирам дорем. Хуб, ҳама намуди дору